Мерседесу 190 бачо. Нӯзам шахшу ба навор мегирем бинем. Абиё моторш чанд яка? Газ бензин? Газ бензин аксола буҷа. Буҷа. Хоб дарш маҳкама. Хоб як салон шомилем бачо 283 000 пробег дора. Ҳуҷҷатҳош яксолаем. Нарша чанд сум гуфти ака? Нарша 30 000 бародаро бо савдо мешаванд. Номерои телефоншон мемонем, занг бизанем. Хай бо қайқи шамсубат чим бо арзон мешавад. Номерои телефон табгу ака монем. Номерои телефона. 909 99 99 74. Хоб бародар ман номеро акаи монам занг мезанем, хай бо савдо мешавад. Коробка механик. Ду чаян? Як шаше моторуш? Газ бензин, а? Ҳуҷҷатҳош чанд хайнаи рака? Буд мешаванд. Хеле масъалаи задагӣ, пӯсидагиш чӣ хеле ба? На дора ё надора? Не, надора. И краскам родной хичаё? Родной хичай. Ба чанд сум мешава яка? Муомила мешавад. Чанд сум бад нархшамонем? Ҳам 20 000 мол шавад. 20? Номеро телефон табу монем? 907 07 64 65. Бо бародаро ман номеро акаи монам занг мезанем, хай бо савдо мешавад. Хай набухтон бинем як. Алло. Акай мошинша нагир. Мерседес бачо солаш 97 номерош транзит тонировка кадагиай. Бо бародаро срочно мефурӯшаш. Рӯзам аҷо шахшу ба навор мегирем бинем бо. Баъд ҳуҷҷатҳош қайд тонировкаш чанд қа бошад? Ҳуҷҷатҳош будидаге тонировкаш 5,5 моҳ. Хоб. Телевизорш кор мекунад, коробкаш механик. Лук дора. Хоб моторш чанд объёмаш? Моторш 2. Объёми мотор 2. А моторшам мегирем. Газ бензин ай? Бензини холӣ. Бензини холӣ. Чанд қа расход дорад? Расходаш ҳамин 80 та мегардад, а. Яке ям гази евро 4 мезаниша, камудиш ҳам хай. Хеле рости гап зур монда расида ҳамуш, як гази евро 4 мезани, тамоми ин кор дорад. Хеле масъалаи задагӣ, пӯсидагиш ба чӣ? Задагӣ, пӯсидагиш ҳамаш гарантия ай. Ака пӯсидагӣ дар ис дорану майдичайда хеле шикоф мақсад нест, ягон ҷои ҷазир задагӣ хеле страшный надорад. Родной краска хча? Родной краска не, краска ака я сусук каде, масиҷат кадаги ай. Ва чанд сум акам ҷои пулгириш барои бачаҳои муҳоҷир? Пулгириш барои бачаҳои муҳоҷир охири охириш ҳамин дастурош не, ба он хотир 40 000 да метим. 40 та? Номеро телефон табу акам. 909 94 38 50. Бо бародаро ман номер каймонам занг бизанед, хай бо барои шумо пурратар маълумот метаҳад. Хай бо нахтори дастасия мошин. Нол чорда бачо солаш 2006 тонировка кадаги озиам аҷо шахшу ба навор мегирем бинем хай бухтон. Хоб ман салон шон бинем механик. Хоб ман шабардаро 24 000 сомон гуфтеста бо савдо мешавам. Хай набохтон мия родной краскаи хичай. Номерои каймонам занг бизанед, хай бо Барои шумо пурратар маълумот метаҳам. 187 61 83 13. Ҳуҷҷатҳои чанд қайна каба? Ду моҳ дигар дорам. Дорам шам гирифтам ака. Номро тамом. Баъд ҷои пулгириш чанд тай? 20 ҳазор. Ай ман номро намемонам, занг мезанам, хай бо айшон муомила мекунем. Toyota Corolla бачо, Corolla 3 соли 2010. Тонировка кардаги агар. Ҳар шаб ки агар салон ша мегирифтем. Коробка автомат, кондиционер кор мекунад. Лукам дора. Қурбонов ака. Баъд моторш чанд дайра? Як гашт. Бензини холи, а? Бензини холи, як гашт. Тайм функсионал шуд. Лук дора. Автопилот дора. На шаба чанд сум ака? 90. 90 бо савдо мешавад, а? Номеро телефон табу монем. 901 901 35 35 380. 380. Бо бародаро занг мезанӣ, хай бо хати якам ҳам суҳбат мешавем, бо савдо мешавад. Мерседес сечка бачо, солаш 99, объеми мотораш 2.3, бензини холиай. Тонировка ҳам кардагиай. Озя салон шам мегирем, салон шам бинен. Хоб, коробкаш автомат, 230 ҳазор пробег дора, лукам дора. Хоб, Да, чанд сум баргуфтеси ака? Нафта чанд сум? 85 ҳазор. Ҳуҷҷатҳош қайд тонировкаш чанд ха боша? Ан пеш дар номро аст ҳамоне. Номеро шава мемонам, занг мезанем бачо, хай бо савдо мешава. 907 37 303. Бачое ки кия пурсидагӣ будем, хоб инакта соли 2011 тонировка кардагиай. Хоб, баллоношам ҳамаш қоидавӣ. Хоб, боз як салон шам мегирем, салон шам бинем. Арош маҳкама, я? Ҳуҷҷатҳош қайд тонировкаш чанд қай ка? Дастамуш кашидагиай? Хоб, нархша чанд сум гуфтесем? 100 ҳазор. Нархша 100 ҳазор сомон мегӯянд. Номеро шаҳимонам бачаҳо. Хоб, 918 75 73 53 занг бизанед, хай бо савдо мешавад. Volkswagen Polo бачаҳо, соли 2018. Ҳуҷҷат ҳам дора. Боз як салон шумо мегирем, бинем. Коробкаш автомат. Моторш чанд ака? Бензини холӣ? Баъд чанд сум ам ҷои пулгириш ака баъд? 120. Номеро телефон табу камоне. 106 44 70 07 бачаҳо занг бизанед, хай бо хатхиш ҳам суҳбат мешем, бо савдо мешавад. Хуб, бародари, ин Мерседес шамаями якамай. Ози хаям аҷо шахшу ба навор мегирем, бо барои шумо пурратар худаш маълумот метаҳад. Номер надора? Чанд объёми мотораш? Объёмаш 2 ирам. Як сола ҳуҷҷат дорад, 4 баллони нав. Газ, бензин, 4 та электропакет. Салоншам мегирем бачаҳо бинем. Коробкаш механик. Люк дорад. Ин ҳуҷҷатош чанд қайнай? Ҳуҷҷатош 1 сол. Масъалаи задагӣ пусидагӣ чӣ хеле ба? Задагӣ пусидагӣ ака умуман надорад. Тоза мошин. Иша чанд сум гуфтеси ака? Ира 36 гуфтестам, ишам як муомилаи хеле вай мекунем шад, дастрош не, арзонтар мекунем шад. Хоб. Ям номерамон мешава? 994 38 50 занг бизанем бачаҳо, хай бо савдо мешавад. Просто хай мошин мойка кардӣ нестай. Мойкаш мекунем. Тоза мошин ҳам краскаш ҳам уже худаш маълум аст мошинча хеле бад нест, масалан мошин тоза мошин.